ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобини сомонаи рахш ТЖ. дӯстони азиз, боз дар имзо навори якчанд намуд мошинои нав қабул кардем ки пешкаштон мекунем бо нархҳои арзон. ҳам мошинои фурӯшӣ равон кардаган, ҳам мошиное ки ба хонаам алиш мешавад. агар шумо ҳамчунин мошинҳои фурӯшии хона, замин, квартира, ягон маҳсул, ягон техника, чизе ки барои фурӯхтан бошад, марамад сурат маълумотша дар WhatsApp имо рӯй кунем. мо дар видео оянда фурӯшда эълонда мегузорем. дар имзо навор ҳастад Toyotaҳои Corolla ва Astra-ҳо ҳастад ва Vectra. хоб ва дигар ҳамон мошино ҳастад ки ҳамашро бо нархҳои арзон ВАЗ 2107 Opel Vectra. хоб ҳамаш ки бо нархҳои арзон ҳастад ки срочно сум дар кораи соҳибу шунда ва вариантҳои алишам ҳамин мошин ба хона мешавад. барои видеонавори моро то охираш тамошо кунем, ба видеонавори мо лайк гузорен ва дар комментария нависед ки ба шумо чӣ хеле мошинҳо дар кор ҳастанд. мо дар видео оянда ҷудо карда пешкаштон мекунем. хоб курси имрӯза бошад 1000 баробар аст ба 168 сомони навора сар мекунем. марамад рафтем. якум мошини фурӯшии имрӯза ҳастад дӯстон Opel Vectra A ҳастад ки соли бароишаш 1994 ҳастад ки неки сайсияш ранги солҳои 95 боло неки сайсияни зур. хоб соли бароишаш 1994 сӯзишвариш бензини холӣ, объем мотори 1.6 литр, коробка механика, сайсияни мошин мегӯяд беҳтарин аст. мошин тоқа бензини холӣ умуман газа дагӣ нестад. ҳуҷҷатҳои мошин мегӯяд то моҳи марти 2022 мегӯяд соҳиб шуд, яъне ки мошин оли обшим срок дорад ҳуҷҷатош ва хадавоишам кардагӣ аст. салоншам тоза, 4 калпак ва 4 баллоне ки 80% обшим ҳолати корид. мошинча мегӯяд 100% хелаки дасти як одамда гаштеса бе ягон камбудӣ. дастроштам мегӯяд фурӯхта мешавад бо нархи 28000 сомонӣ, боз арзонтара мегӯянд. 28-таш мега бо арзон мекунем мега ва мошин қарор дорад дар шаҳри Бухтар, шаҳри Қурғонтепада. мошине ки бе расход. ин ҳамин рақамошон аст, мегафон позитсияни кор мекунад ва дар ҳамин рақамошон ҳамачи WhatsApp обшини пайваст доранд. рақамошонда занг занед ва арзон карда гиринша. мошин мега танҳо дар рази капоти мошин мега муомила ва савдо мекунем. мошине ки бе ягон расход, бе ягон тариф 100% мега соҳибшон. омада бо дили пур мега аз пеш бинен. марамад тамос гирем. дӯстони азиз, шумодам агар чунин мошинҳои фурӯшии хонаҳо, заминҳо, квартира, ягон маҳсул, ягон техника, чизе ки барои фурӯхтан бошад, марамад сурат маълумотшо рӯй кунем. мо дар видео оянда фурӯшда эълонда мегузорем. ди мошини фурӯшии навбатӣ ҳастад дӯстон Opel Astra-J ҳастад ки светои серебристи сайсияни беҳтарин, сайсияни вагони ва соли бароишаш 2004 сол. бензин газ кор мекунад, гази Евро 4 дорад, мотори 1.6 литр, коробка механика. ҳолати мошин мега беҳтарин. мошин мега такси гаштагӣ нест, сайсияни беҳтарин вагони. мошинча 2004 сола ки ягон расход надорад. кондитсионер, электропакет, хоб, салон тоза, обогрев сидени, мултирул, номерош транзит, 4 баллон пачка, ҳамаш обшим 100%. ҳуҷҷат салон мошинча ягон сарапина надорад. дастроштам мегӯяд фурӯхта мешавад бо нархи 46500 сомонӣ, бо арзонтарам мешавад ва вариантҳои алишам ҳастад. мошин айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб ва алишам мешавад ягон ба ягон хоб заминаи новостройкаи хонаи аз территорияи шаҳри Кӯлоб, яъне ба замин, ба квартира, ба хона алишам мешавад. болоиш маслиҳат мекунем мега соҳибшон. агар шумо ҳам хали вариант дошта бошен, яъне шумода болои мошиншон бо сум метиҳанд. агар ки алиши ягон замин, квартира ё ки хона аз территорияи Кӯлоба, хай бо вариантҳои худона пешниҳод кунед. кадоме агар сум катем мегирад 46500 сомонӣ, бо арзонтара мешавад. мошине ки бе ягон камбудӣ, бе ягон расход. сета рақам ҳастад ки ҳар се рақамошон кор мекунанд. ин номерои дигаришонда ахирон шуда WhatsApp-ам пайваст доранд. ай ҳамада худ дар рақамошон занг занед ва дигар маълумотча гирем. мошинча тоза, марамад занг занед. саи мошини фурӯшии навбатӣ ҳастад дӯстон Toyota Corolla ҳастад ки Дубай кай мега перекидка нест, тоза дубайскай соҳибшон мегӯяд ҳамихел навистиам. соли бароишаш 2006 солае ки сӯзишвариш бензини холия, радной краска серебристи, мотори 1.5 литри простой, экономни, коробка механика, ҳолати мошин мегӯяд беҳтарин. мошина мегӯяд 3 моҳ пеш мегӯяд мотори вагони кадагӣ аст мегӯяд соҳибшон. ҳуҷҷатҳои мошин мегӯяд то моҳи январи 2023 сол срок дорад. мошин перекидка нест, дубайский, кондитсионер, электропакет, 4 баллон пачка, салон торпеда ҳамаш сиёҳ, диска, обшин мошинча тозакай, радной краска серебристи. мошинча мегӯяд бе ягон камбудӣ.
дастрош мегӯяд мефурӯша мегӯяд бо нархи 66500 сомонӣ боз арзона мешавад. Яъне ки 66500 сомонӣ муомила ва савдош мегӯяд дар назди капоти мошин. Toyota Corolla ки бе ягон расход. Мошин айни ҳол дар Душанбе пойтахта қарор дорад. Рақамошон аст Вавилон кор мекунад. Кадомто ки мехарид марамат занг зад бештари маълумота аз соҳибашон гиред. Чора мошини фурӯшии навбатӣ ҳастанд дӯстон. ВАЗ 2107 ҳастанд ки мошинои советский молодежни сайстани зур ҳастанд ки ҳамаша айнол бо задагианд, намай тайёр кардагианд. соли барои 6-1998 ҳастанд ки сӯишвориш бензини холия, мотор экономи 1.5 литр, коробка механика, ҳолати мошин мегӯяд беҳтарин. мошин мегӯяд ҳама ҷош мегӯяд заводска мегӯяд. Не ки намедонам ки мисол чӣ дар назар краскашан баки заводскоя, балон пачка, 4 диска, мошин транзит, документош ҳаста мегӯяд ҳуҷҷат дорад, не ки нагуфтанд чанқа. Хоб 4 дискаҳои нав ва 4 та балони пачка. Хоб салонам тоза ва ягон сарапи нав надорад. дӯстони азиз, чӣ маълумоте ки соҳибшон гуфта будам мо ба шумо пешкаш кардем, бо дигар маълумот чахтон мегирем. кадоме ки ҳамин налид чӣ мегирам мегӯяд чақчақ мекунам мегӯяд арзон метем сироша мегӯяд сундар кунад. мошин айни ҳол дар Душанбе ва фурӯхта мешавад бо нархи 14000 сомонӣ бо арзон мешавад. Не ки илтимос фақат одамони харидор мегӯяд занг зананд. одамоне ки бисёр арзон мекардаги алиш мекардаги мегӯяд занг назананд, соҳибшон ҳам хеле маълумотро навистиҳанд. хай кадоме ки мехарад наличи марамат тамос гирифта бештар маълумотша гирен. лайкҳоро аз ани фаромӯш накунед ва силкаи навора падлисаш кунед. панҷум мошини фурӯшии навбатӣ ҳастанд дӯстон. ҳастанд мошинои Mercedes-Benz C-класс ҳастанд ки сечкаи объёмни. соли барои 6-1998 ҳастанд ки бензин газ зардаш кор мекунад. мотораш 2 литра, коробка автомата, сайстани мошин беҳтарин. Не ки калтара гам пеши бампераш мисол калтара сарапи на дошта. тоқа бампере хайр дар навор маълума. Дига ҳама ҷои мошин мегӯяд 100%. танировкаи мошин мегӯяд то 2023 соли 03 ра мегӯяд срок дорад ва ҳуҷҷатҳои мошин мегӯяд то 1-2 моҳи дигаи намедорад обши мондаги аст дӯстони азиз. ва самбуферро хоб салон тоза, электропакет, кондитсионер, объёмни люкам дорад. срочно мегӯяд Москва мерам, мегӯяд Россия мерам, мегӯяд ба ҳам хотир мошина фурӯхтесем. мошинча мегӯяд беҳтарин. объёмни 4 та электропакет ба фикрма ки элегансҳои оригинал ҳастанд, барое ки 4 та электропакет ҳамин хел объёмниҳо, яъне 4 тагаш ҳамин хел мешаванд. мошин дар Душанбе айни ҳол ва фурӯхта мешавад бо нархи 65000 сомонӣ ки боз арзон мешавад. 65 бо ягон сум муомила мекунад мегӯяд рақамошу мегафон. кадомто ки дар кор ҳастед марамат тамос гирем. дӯстони азиз, шумо дам агар чунин мошинҳои фурӯшии хона, замин, квартира чизе ки барои фурӯхтан бошад марамат сурат маълумотшро кунед, мо фурӯшта мегузорем. шашум мошини фурӯшии навбатӣ ҳастанд дӯстон. шашум мошини фурӯшии Opel Hatchback ҳастанд ки инам хеле светои асфалне, намедонам хеле света. Opel Astra F дар кузофи Hatchback. соли барои 6-1994 ҳастанд ки не ки беруш ранги солҳои 97 ҳамин хел намедонам кадаги айно ки ҳастанд ранги 397. бензин газ кор мекунад, мотор простой 1.6 литр, коробка механикаи мошин мегӯяд дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. салоншам тоза, 4 калпак, 4 балонаи 80% мошинча обшим нахада хадавой, не ки нашоти ҳуҷҷатош ва пусидагӣ ё ки ягон мисол ланҷероша обшим ҷое ки варидша ягон чиз гуфтагӣ неста. хай кадомто ки мехарен пурра маълумотша мегирем. хоб дастрош мегӯяд мефурӯшед бо нархи 25 та бо арзонтар мешавад ва мошин инашам дар территорияи Душанбе қарор дорад. дар навори имрӯза бисёр мошинҳо аз территорияи Душанбе ҳастанд ки пешниҳод шид. марамат занг занед дига маълумотша гирем. ҳафтум мошини фурӯшии навбатӣ ҳастанд дӯстон. бояд тага ҳастанд Opel Vectra A ҳастанд ки светои сафед. соли барои 6-1990 ҳастанд ки бензин газ ҳардаш кор мекунад. моторша 1.8 литр гуфтиян, коробкаш механика, сайстани мошин мегӯяд ҳолати миёна, яъне ки ҳолати на зур на безеб, ҳолати миёна. ҳуҷҷатҳои мошин буд шудаги ҳастанд дӯстони азиз. мошин мегӯяд соза, хайр нашуд арзон кардан ягон чиз гуфтагӣ неста. обши балон средни, салоншам тоза неста, хай более-менее мошин обши чӣ хел гӯём, яъне ҳолати миёна, агар ки хоҳед расходам мекунед. айхе мисол заводид мешавад, меравад мебиёяд. айни ҳол дар шаҳри Хуҷанд ва фурӯхта мешавад бо нархи 10000 сомонӣ ки бо арзонтара мешавад. кадом дӯстоне ки аз территорияи шаҳри Хуҷанд нами рақамошро занг зананд мевавилонай дига маълумотша аз соҳибашон гиранд. фақат барои одамони харидор бо ягон сум хай мумкин арзон мекардагистанд. лекин нашуд арзон кардан ягон чиз гуфтагӣ неста.
ба фикри ман мумкин нархи ахирон шуд барои ки мошин арзон ай. Лайк казани навора падлисаш кунен. Фақат дар охири навори дӯстон азиз дар комментари нависед ки чӣ хеле мошинро мехарем, мо ҷудо карда пешкаштон мекунем. ҳаштум мошини фурӯшии навбатӣ аст дӯстон, бояд тега аст ки ВАЗ-2107 мошинои советский бо нархи арзон. дар комментария бисёр подписчикҳо хоҳиш мекунанд ки мисол ВАЗ-2107 монем бо нархҳои арзон. Инамқа ёфтем ки бартон омода кардем. соли 2006 солае ки газ бензин дорад кор мекард, моториш 1.6 литр, коробка механика, мошин мегӯяд дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. ҳуҷҷатҳои мошин буд шудага аст: аккумулятор нав, коробка 100%, мотор мега умуман масъала намехӯрад, мошинча обшин 100% масъала намехӯрад. салон тоза, балон ҳолати корӣ, радной краска сафед, мошин обшин нахӯрад, нархаш бениҳоят арзон ки бо солҳои 2000. айни ҳол харода дар шаҳри Душанбе ва фурӯхта мешавад бо нархи 6500 сомоне ки боз арзонтара мешавад. 6500 сомоне ки мошини арзон барои шумо дӯстон азиз ки дар рақамошон занг занед. ин ҳамин рақамҳо аст, мегафон кор мекунад. бештар маълумот аст башад фақат барои одамони харидор. дӯстони азиз, шумо дамагар мошинои боркаш, мошинои майда, мошинои ягон хеле дига, хона, замин, квартира, ягон маҳсулот, ягон фирма, чизе ки барои реклама, барои фурӯхтан дошта бошед, марамат сурат маълумот дар WhatsApp имо партнер мо фурӯшда мегузорем. лайкора гузорем фаромӯш накунед ва навора палисаж кунед. дар имо гузар навор ҳамин мошини фурӯшӣ буд. то видеои оянда худо нигаҳбонтон.